Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе назин. Духтаро ҷои акай зуршоб омадагем, грандиозни аксия кардагем. Курткои 300 сомона, 400 сомонара 180 сомон кардагем. Айни духтаро курткои ки оз нишон дада истодем, се расветка дора. Нархошон 180 сомон бе остинан. Бори гуанжои качествашон ҳам хушрӯа духтаро. Ма гарантия метим духтаро, имина ай ҳамеш ма дорам. Ай усаламай ҳозиам ҳастай. Имина ҳамин рӯза пӯшидам. Нигоҳ кунед, остин куртка бе остин пӯшидагим набоша. Ам я напӯшидам. Гарантия качестваш хушрӯи бадай духтарако. Ина духтарако курткаҳои остиндор, нархҳои пешина 400 сомон, нархҳои ҳозира аксия қати 180 сомон. Расветкоша нишонтен. Ина духтаро ранги сиёҳ. Бо ранги сиёҳ вай мех дорай духтарако. Розвичка чиха свети хушрӯакай барои духтарои ёш беҳад хушрӯ. Салати цвет Салатный цвет ам необычный цвет. Сап сафедам дошта 180 сомон ай духтарако. Ба духтаро дар ҷои хеле дувойко ҳаста ҳам хушрӯакан. Ё чандян? 260 сомон ани варианташ. Ани римендора чи? 280 сомон. Болой чи? 250. Ани ва ё чандя? Чӣ мегуфтан ира поло, а? Духтаро поло 150 сомони як дунё расветка дора. Аҷоиб хушрӯ. Духтаракони дувойкора бинед чихе хушрӯакан. Болопӯшакошон ҳам метавонем ба дига чанд пӯшен. Такшон баъзи платья дора 400 сомон будаги, ҳозир иёра 200 сомон кадагиан. То ни кирпични свет 200 сомон ай, 350 сомон дувойкора чанди кадем? 270 сомон то охирша, а? Байноми сайти шумо бо арзон тарш. Ҳозир. Ина духтарако айноми сайти мо гап занем, бояд чи арзон мекунан то охири анамиҷара 270 сомон. Ина полоҳошон ҳам духтаро вариантҳои зурай дарозакан духтаро ҳам хушрӯака гармакак. Ба духтарони хеле 350 сомон дуйко ҳастай. Анами ҷемпре болоша ба любой чи мепӯшен. Ба такшда баъзи платья дора. Иран ба дига чи пӯшида метонед. Агар дуйка хоҳед, анами хел мепӯшен как, анами манекен истодаги. Чанд гуфтед ҳозир нархшо аксия кати? 270 сомон духтаро. Баъд аҷени хеле дуйкачо ҳаста. Иёрам хушрӯакан. Иёш чанди? 280 сомон бо арзон тар мешавад. 280 сомон бо арзон мекунанд. Духтаро кожинкора хушрӯгишон набинед. Ман бовар дорам имина ай ҳамин намуд кожинко дидаги набинед шумо. 130 сомон. 6-7 расветка дора. На. Ба духтаро дар ҷа бони хеле вандам ко аст. Ё чанди? 220 180 мекунад. 180 мекунад. Курткои бола чи? Бор 150. 150 сомон. Духтарако ни ҷемпре ки 220 сомони. 120 свитро. А 110 сомон то 150 сомон духтаро хушрӯма свитр доран. Анами ҷемпре духтаро ма 220 сомон авар кардам. Апай пешинаи ма тамом кадаги. Ҳозир ака боша грандиозни аксия кадаги 140 сомон кадаги на. 140 сомон доставка доранд. Бо я борига духтаро бозори Корвон суроға байни 8 та 9 дарвоза дуюм қатор ҷои акай Зуҳур шоп. Ина духтарако байни намуд ё чи бигем? Чи намуд ҷибай меша боло пӯшако? Ҷемпирча ё чанди? Ярам 140. 140 сомон духтаро 220 сомон будаги. Диден духтаро ман нархҳои пешинашона ба ҳозира мегум шумода. Хулоса духтаро вибр беҳад калонай. Боз ма шумода ни хеле грандиозни аксия нишон метим. 120 сомона свитрора даиҷа расветгош бисёрай 70 сомон кадагиан. Каседа махбулай марҳамат скриншот када дар рақамҳои савдогар партин. Пальтои синтифондор беҳад хушрӯи качества ёрам духтаро 650 дагиан ҳозир 600 сомон кадагиан. Ина расветгош духтаро ба тедиё ҳаст духтаро тедиёшам ҳам хушрӯакан 800-900 сомон даги ҳозир айноми канали мо гап занем 500 сомон да метиан. Ина теди майдакш танай духтари мадай. Диден чихе хушрӯакай качествашам хушрӯй хичам ҳамаш сурай хулоса гармакакай. Духтаро ба даҷани хеле ҷемпро ҳастай ангорка ҳам ха хушрӯй гармака ё ягон чи намеша. Ё чанд янака? Акай Зуҳуршоп? Ё динаму дорана марталаи оригинал 250 сомон 200 сомон ба хотири подписчикои мо духтаро ина расветгошон нишон додам. Чизеро ма хушрӯ абзор накардам. Шумо скриншот када дар WhatsApp шумо партоен бо WhatsApp да шумо да аделин гап мезанед. И чанд сомон свитртон ака? 120 сомон духтаро свитра хушрӯгиша бинем бори гуанжо.